ва имрӯз аллакай ин қонун ба имзо расид. Аз қаламрави Русия депортация карда шавад. Беасос аз ҳаво гирифта гап намезанам аз пеши худам. Салом тамошобинони канали Юрист TJ. Мо имрӯз дар мавзӯи як қонуни наве ки тасдиқ шид аллакай суҳбат мекунем. Бо диққат тамошо кунед. Ҳамин нафарҳое ки айни ҳол маро тамошо кардесен, ба хотири пешравии канали мо комментарияро бубинед, номери WhatsApp закрепит кардагия, ҳамуро сохранит кунед ва дар WhatsAppш салом нависонед. 70 дона падарка барои шумо мондагӣ. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Чихеле ки мо гуфтем дар бораи як қонуни наве ки аллакай тасдиқ шуд. Ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия аввалин дараҷа гуфтанд ки забони русиро хуб намедонад ё бо забони русӣ муошират карда наметавонад ё фарҳанги таърихи Федератсияи Русияро хуб намедонад, аз қаламрави Русия депортация карда шавад. Яъне чӣ гуна депортация мекунанд? Ба мисли пештара ба шӯъбаи милитсия бурда, баъдан ба суд бурда, мисол 3 рӯз 4 рӯз вақт намекашад. Айни ҳол тибқи ҳамин қонуне ки аллакай тасдиқ шуд, дар раҳрӯ рейдҳое ки буданд, милитсия дастгир мекард, тафтиши ҳуҷҷат мекард. Ана ҳамин хел милитсия метавонад ки аллакай худаш қарори выдворения шуморо, яъне қарори запрети шуморо бироварда ихроҷтон кунанд. Яъне ин тағйирот ва иловаҳо дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ ворид карда шуд ки назорат бо аз пештарара дидар ҷиддитар мешавад, тафтиши ҳуҷҷатҳо ва дигар чизҳое ки ба муҳоҷирони корӣ дар Русия тааллуқ доранд. Ва ҳатмӣ донистанд ки ҳар як нафаре ки ба Федератсияи Русия меояд, забон, фарҳанг, таърих, культура, традитсия ҳама чизҳоро бояд ки хуб риоя кунад ва хуб будонад. Вагарна аз қаламрави Русия депортация мешаванд. Ва инчунин дар мавзӯи ҳуҷҷатгузориҳо ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки ба Русия сафар мекунед, аввалин дараҷа ҳуҷҷатҳои худтона дуруст бикунед. Регистратсия, патент, трудовой договор, ҳуҷҷатҳои зарурӣ мебошанд, ёра 100% тахт бикунед. Мисол аз паси кортон бошед, ҳеҷ кас ба шумо кордор намешавад. Акнун комментарияҳоро камтар мехонем. Бо диққат тамошо кунед. Нафарҳое ки хоҳед границаи Қазоқистон сафар кунед, рақамошон мебироянд, занг бизанед. Ин назар ба дигар ширкатҳо нархи арзон қатӣ аз Питер ва аз Москва ба границаи Қазоқистон мебарад. Як кас нависондаи салом, ҳамин қонуни хабар додан ба милитсия биромад ё ки пешниҳодай. Ба думаи давлатӣ пешниҳод ҳамин гуна шид, вале ин чиз ҳозир қонунӣ нашидае ки мисол нафарҳое ки беҳуҷҷат зиндагӣ мекунанд дар ягон ҷо ва шаҳрвандои рус агар ки ба милитсия хабар бидиҳанд 100 000 рубл тӯҳфашон мекунанд. Ҳозир танҳо ҳам хел пешниҳод шудагие ки барои ҳавасманд кардани сокинони маҳаллии рус. Як кас нависондаи бародар, чизе ки намедонӣ, чӣ дурӯғ мегӣ? Аз барои худо чизере ки ман бидонам мумкин ту хубтар надонӣ. Ба ҳамин хотир баҳс накард, маъқулат ки нестай, тамошо накард. Ҳар чизеро ки ман пешниҳод мекунам, беасос аз ҳаво гирифта гап намезанам аз пеши худам. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Илтимос ба ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед. Ман 2 сол мешавад ки дар Русия кор мекунам. Ягон ҷиноят ё ягон дигар кирдорҳои нохуб надорам. Якчанд маротиба аз ДПС ва нагузоштани корти нақлиёт ҷарима шудам, аммо зуд пардохт кардам. Албатта ин ҳам дар соли гузашта буд. Ман бо муваффақият сарҳадро гузаштам ва патенти нав гирифтам бе ягон мушкилӣ. Имсол дар моҳи июни соли 2024 ба шӯъбаи полиси шаҳри Москва афт додам. Онҳо гуфтанд ки регистратсия дар қайди давлатӣ нест ва ман ҷарима шудам ва онро дарҳол пардохт кардам. Хулоса суоли ман ин аст ки агар ман ҳозир Тоҷикистон равам, оё боз метавонам ки вориди Русия шавам? Ҷаримаҳое ки дар соли гузашта буд дар ин сол тааллуқ надоранд, чунки шаҳрванди хориҷӣ дар 1 сол гуфтагиянд ки зиёда аз 2 административни правонарушения кунанд, баъдан метавонанд ки номаша ба рӯйхати запретҳо ворид бикунанд. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон, нафарҳое ки шӯъбаи ғоибона мехонанд, ҳамвора ба хизмат даъват мекунанд ё ин ки не? Бале бародари азиз, нафарҳое ки заочно донишгоҳ мехонанд ба хизмат мисол сафарбар кардан мешаванд, аммо вақтҳое ки дарсошон сар мешавад, баъдан рухсатишон метиҳанд, дарсошон мехонанд. Як кас нависонда ассалому алайкум. Мо аз Тоҷикистон омадем. Якм рӯз кор кардем ФМС қапиданмон. 20 срок додан. Чокнем граница гузарем ака. 20 рӯз срок дода бошанд ки аз Россия берун бубуро, аллакай шуморо запрет кардагиянд.
дар ҳолате муҳлат метиҳанд ки аз Россия берун бубро шуморо мисол депортатсия кардагиян ё видварения кардагиян. Ҳар душ бигем запрет навиездай. Моҳир нависондай. Салом акаи Сорбон. Мегуфтӣ дар Тоҷикистон даъваткунӣ ба хизмат ҳозир сар шида ё ин ки не? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ нест, бародари азиз. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Билети ҳарбиро аз Россия истода харем. Мешавад? Пешакӣ раҳмати калон. Нафарҳое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ бикунанд, шумо мақсад вақте ки дар Тоҷикистон бошен, аввалан мерен номнавис мекунен, мисол дар рӯйхат ки гирифтан қабул кардан, баъд худтон мерен як моҳ дарси ҳарбӣ мехонед, баъд вайни билета дастрас мекунед. Бебудани худтон мақсад имконпазир нест ҳеҷ чиз. Як кас нависонда: бинед нависта намешавад. Бинед нависта мешавад. Ту чӣ хеле юрист, нависта наметавонӣ. Биёен ами хеле суханои кӯдакитонро бипартоен. Чанд бора ман мегӯм ки ҳамин ҷиҳатҳода ягон сухан нагин. Аз бемафкурагитона баъзе нафарат менависонӣ ҳамин хеле гапҳо, ба хотире ки ман доим мегӯм ки мо кӯшиш мекунем ки ба лаҳҷаи осонфаҳм мавзӯъро пешкаши мардум бигардонем. Ҳатак ҳозир мо бигирем аз рӯи кодекс бихонем, боварӣ дорам ки ним зиёд мафҳуми амуро намефаҳмем. Ба ҳамин хотир илтимос, дар ин мавзӯъ фикри ақидаи худтонро баён накунед. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, мавзӯи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com